Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри махсуси барномаи тиловатии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз таҳти раёсати раиси сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паншавии бемории коронавирус COVID-19 Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паншавии бемории коронавирус COVID-19 баргузор гардид. дар ҷаласа таъкид гардид ки тибқи маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 29 апрели соли 2020 15 ҳодисаи тасдиқшудаи бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз ҷумла дар вилояти Суғд 10 ҳодиса ва дар шаҳри Душанбе 5 ҳодиса аз намунаҳои биологии ҳодисаҳои гумонбар ба қайд гирифта шудааст. бо назардошти ин вазъ ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва паншавии сироятии нави коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқи мавҷудияти бемории сироятиро расман эълон намуд. таъкид карданд ба маврид аст ки шурӯъ аз 1 феврал ба ҳолати субҳи рӯзи 30 апрели соли 2020 дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муайян ва ошкорсозии сирояти коронавирус 10937 нафар шаҳрвандони дохиливу хориҷӣ ба карантин фаро гирифта шуданд ки аз ин шумора то имрӯз 8438 нафар дар ҳолати мӯътадил ва солим ба хона ҷавоб дода шуданд. ҳамзамон айни ҳол дар муассисаҳои табобатию профилактикии ҷумҳурӣ зиёда аз 2000 нафар таҳти муоина ва назорати табибон қарор доранд. дар таърихи 29 апрели соли 2020 аз муассисаҳои тиббӣ 304 нафар ҷавоб дода шудааст. бо қарори ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паншавӣ ва интиқоли сироятии коронавирус COVID-19 барои донишҷӯёни курсҳои 1, 2 ва 3 муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар аз худ шудани барномаҳои таълимӣ аз 4 майи соли 2020 таътили тобистона эълон карда шуд. имтиҳоноти тобистонаи ин донишҷӯён аз рӯи рейтингҳои 1 ва 2 ҷамъбаст ва баҳогузорӣ карда мешавад. барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъбасти имтиҳоноти давлатӣ хатм то 15 майи соли 2020 пешбинӣ шудааст. ситоди ҷумҳуриявӣ ҳамчунин бинобар ҳатмӣ будани истифодаи ниқобҳои тиббӣ барои аҳолӣ қарор қабул кард. яке аз роҳҳои камхарҷ ва нисбатан самараноки беҳтар намудани нишондиҳандаҳои саломатӣ ин ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни аҳолӣ мебошад. риояи қоидаҳои гигиении санитарӣ, обтоби пайвастаи бадан, истеъмоли ғизои омехта ва солим метавонад сабабгори асосии устувории нишондиҳандаҳои саломатӣ бошад. ҳамкорони мо маълумоти бештар медиҳанд. ҳолати саломатии инсон танҳо аз фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ вобаста набуда, он бо таъсири байни ҳамдигарии омилҳои маҷмӯӣ, фардӣ, иҷтимоӣ, экологӣ ва вазъи зиндагӣ асоснок карда мешавад. аз ин рӯ ҳар як нафар оид ба пешгирии бемориҳо ва мустаҳкам намудани саломатии худ ва наздикон бояд маълумоти зарурӣ дошта бошад. доштани иттилоот принсипи асосии ташаккули тарзи ҳаёти солим маҳсуб меёбад. аз назари тиб беҳдошти шахсӣ яъне ки ба чанд қисматҳо ҷудо мешавад. яъне беҳдошти мӯи сар, беҳдошти пӯст, беҳдошти чашм, беҳдошти дуруст нигоҳ кардани дандонҳо, беҳдошти умуман тамоми узвҳои бадан ба ҳисоб меравад. ба хотири ҳифзи солимӣ ҳатман бояд қоидаҳои гигиенӣ, санитарӣ ва тозагӣ риоя карда шавад. ҳама намуд корҳоеро ки мо иҷро мекунем, баъди иҷрои ин корҳо бояд дастонро бо собун ё маводҳои спиртдор шуста тоза кунем. дар вақти пеш аз хӯрок тайёр кардан ё пеш аз хӯрок хӯрдан ё баъди хӯрок хӯрдан, баъди ҳоҷатхона ва баъди расидан ба ҳама намуд ҳайвонот дастонро бояд бо собун шӯянд. дар вақти сулфа задан, ақса задан бояд шахс даҳону биниро бо рӯи молча ё салфетка маҳкам кунад ва баъди сулфа задан ё ақса задан рӯи молчаро ба қуттии партов ҷамъ кунӣ партояд ва дастонро бо собун бояд шӯяд. маҳсулоте ки аз ҳайвонот истеҳсол мешаванд ба монанди шир ва гӯшт бояд хом истеъмол карда нашавад ва ҳатман бояд пурра ҷӯшонида пухта баъди ин истеъмол кардани он мумкин аст.
яке аз одати бади инсон ин дар кӯча ва ё маҳалла туф намудан аст ки ин бархилофи қоидаҳои санитарӣ гигиенист. вақте ки шахси бемор туф карда намешавад ё дар вақти сулфа кардан балғам пайдо мешавад ва ин балғам берун ба рӯи замин ё ба болои ягон миз партофта мешавад ё туф карда мешавад. дар ин ҳолат вақте ки ин балғам хушк мешавад, дар вақти шамол варзидан сироятҳое ки дар ин балғам буданд ба ҳар тараф паҳн гашида манбаи сироят мешавад. дараҷаи саломатии аҳолӣ аз вазъи муҳити зист, обу ҳавои тоза, мавҷудияти партовҳои саноатӣ ва моддаҳои кимиёвӣ дар ҳаво, бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ вобаста мебошад. ҳангоми омода кардани ғизо бояд мо сабзавот ва ё меваҷудҳое ки барои омода кардани хӯрок мусоидат мекунанд, албатта онро мо дар оби ҷӯшонидашуда шӯем. албатта ҳамарӯза мо бояд хонаро бо гӯем ки истифода аз дастгоҳҳои яъне ки чангкашак истифода намоем ва инчунин ҳамарӯза ҳадди ақал як маротиба яъне саҳаргоҳ ҷойҳое ки мисол безарар бояд шаванд, фарз кардем фарш ҳаст ки кафел ҳаст, ин ҷойҳо бояд ҳатман дару тирезаҳо бо маҳлули гӯем ки дар таркибаш хлор дошта ҳатман яъне ки рӯбичини намнок гузаронида шавад. аҳолии мамлакатро зарур аст ки ҳадафи ниҳоии чораҳои пешгирикунандаро ба хубӣ дарк намуда, барои солимии худ, наздикону пайвандон, солимии ҷомеа, қоидаҳои гигиенӣ ва санитариро дар муҳити хона, кӯчаю маҳалла ва умуман муҳити атроф риоя намоянд. зулфия наимзода, меҳрӯзи ҷумъа, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. ба роҳ мондани тадбирҳои безараргардонӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини солимии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз интиқолу хуруҷи вирусу микробҳо мебошад. аз ҷониби кормандони милитсияи карантинӣ Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фавз, кӯчаҳои шаҳр ва ҳудуди корхонаву мактабҳо бо истифода аз маҳлулҳои махсус безарар гардонида шуд. кормандони Вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар шаҳру вилоятҳо баҳри пешгирии бемориҳои сироятӣ тамоми тадбирҳои пешгирикунандаро андешида истодааст, то ки сокинон аз зарари онҳо эмин бошанд. баҳри пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ кормандони милитсия дар кӯчаҳои пойтахт ва гулгашту боғҳои фарҳангӣ пайваста чораҳои безараргардониро ба роҳ монда истоданд. аз ҷумла шаби гузашта аз ҷониби кормандони милитсияи карантинӣ Вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди маҳаллаҳои ноҳияи Сино ва Фирдавсӣ, бахусус дар назди биноҳои истиқоматӣ, майдончаҳои варзишӣ, роҳраву ҷойҳои сайругашти оммавӣ корҳои безараргардонӣ анҷом дода шуд. ҳамзамон бо ташаббуси роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ боз 2 адад воситаҳои нақлиёти махсус барои безараргардонӣ омода карда шуд ки ин воситаҳои нақлиёт низ барои поксозию тамизкунии роҳҳои автомобилгарди ҳудуди пойтахт, боғу майдонҳои истироҳатӣ омода буда, аз ҳисоби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ гурӯҳи махсус таъсис дода шудааст ки бо либосу дастпӯшҳои зарурӣ ва моддаҳои безараргардонӣ таъмин карда шуданд. имрӯз низ дар идомаи амалиёти безараргардонӣ ҳудуди бинои Вазорати корҳои дохилӣ, роҳрав ва гирду атрофи бинои мазкур аз автомашинаҳои махсуси дорои маводҳои кимиёвӣ дошта баҳри пешгирии бемориҳои сироятӣ корҳои тамизсозӣ анҷом дода шуд. ҳамин гуна тадбирҳои безараргардонӣ минбаъд низ дар кӯчаву хиёбон ва истгоҳҳои нақлиётӣ дар ҳудуди тамоми кӯчаҳои шаҳри Душанбе роҳандозӣ мегардад. роҳҳои мошингарди шаҳр асосан шабона безарар гардонида мешавад ва он набояд сабаби ба таҳлука афтодани сокинони пойтахт гардад. беҳтарин табобати ҳама намуди оризаву бемориҳо ин пешгирӣ аз он дониста мешавад. риояи ҳолатҳои санитарӣ ва безараргардонӣ имкон медиҳад ки муҳити зист тозаву пок ва аз ҳар гуна вирусу бемориҳои хавфноки сироятӣ эмин нигоҳ дошта шавад. бо ҳамин мақсад имрӯзҳо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои безараргардониро дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, мактабу муассиса, кӯчаву хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ, истгоҳҳои нақлиётӣ ва ғайра ба роҳ мондааст. ин тадбирҳои безараргардонӣ ҳеҷ ҷои таҳлука набуда, баръакс пешгирии басо муфид барои таъмини солимии шаҳрвандон аз микробу бемориҳои сироятӣ мебошад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми муассисаҳои таълимии пойтахт аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фавз безарар гардонида мешаванд ки ин амал дар марҳилаи вусъатёбӣ қарор дорад. ин навбат низ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фавз, кӯдакистон ва мактаби байналмилалии президентӣ бо маҳлулҳои махсус тоза гардонида шуд. ҳама воситаҳои таълимӣ аз қабили мизу курсӣ, тахтаи дарсӣ, синфхонаҳо, ошхона,
майдони варзишӣ дар умум тамоми таҷҳизоти истифодабаранда ва гӯшаю атрофи бино бо истифода аз маҳлули гипохлориди натрий шуставу пок карда шуданд. барои маҳв кардани интиқол ва хуруҷи микробҳои сирояткунанда дезинфексия ё худ тадбирҳои безараргардонӣ амали манфиатбахш дониста мешавад. ҳифзи солимии ҷомеа дар мадди аввали роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат қарор дошта пайваста дар ин самт тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. айни ҳол дар доираи нақшачорабиниҳои таҳризӣ намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баҳри таъмини солимии аҳолӣ ва пешгирии ҳама гуна бемориҳои сироятӣ дар пойтахт тадбирҳои безараргардонии ҷойҳои ҷамъшавии одамон, мактабу муассиса, кӯчаву хиёбон, аз ҷумла истгоҳҳои нақлиётӣ роҳандозӣ мегардад. давоми чанд рӯзи охир мешавад ки аз ҷониби сохтору воҳидҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаву хиёбонҳо, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, ҷойҳои серодам ва истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятии ҳудуди пойтахт тадбирҳои беҳдоштӣ гузаронида мешавад. ин навбат кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ва дастаи таъиноти махсуси милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе бо истифода аз нақлиёт ва таҷҳизоти муосир корҳои безараргардониро анҷом доданд. дар асоси дастурсупоришҳои асосундор сулҳ ваҳдати миллии пешвои миллат ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон қадамоти давлатии оташнишон тасмим гирифтааст ки баҳри безарар гардонани ҳар гуна вирус бо истифода бурдани технику таҷҳизотҳои муосир кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ва боғҳои фарҳангии фароғатӣ бо маҳлули хлор коркар карда мешавад ки ба қатори ҳайати шахси хадамоти давлатии оташнишонӣ имрӯз дастаи таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ бо нақлиётҳо ҳам сафарбар карда мешаванд. дар ин тадбири муҳим мақомоти марбута бо ҷалби 9 техника ва 100 нафар кормандони ду ниҳоди вазорати корҳои дохилӣ танҳо дар якшабона рӯз бо мақсади поксозии ҳудуди пойтахт беш аз 100 тонна маводи кимиёвиро истифода бурданд. масъулон иброз медоранд ки чунин амал минбаъд низ идома карда барои халал нарасондан ба сокинон тадбирҳои беҳдоштӣ шабона анҷом дода мешавад. тадбирҳои беҳдоштӣ барои безарар кардани вирусу микробҳо ба саломатии инсон таъсиррасон роҳандозӣ гардида ҷиҳати ҳифзи сиҳатии аҳолӣ ва рӯзгори осоиштаи сокинон пешбинӣ шудааст. имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонӣ аз паҳншавии бемории сироятии хатарнок изҳори нигаронӣ дошта дар кишварҳои гуногуни олам баҳри муборизаи беамон бо ин маризӣ чораҳои қатъӣ андешида мешавад. дар аксар кишварҳо риояи қатъии гигиенаи шахсӣ ва талаботи тиббӣ барои мубориза бар зидди ин беморӣ натиҷаҳои дилхоҳ ба бор оварда истодааст. аз ҷумла гузарондани тадбирҳои беҳдоштӣ бо истифода аз техникаи муосир ва маҳлулҳои безараркунанда дар кӯчаву хиёбонҳо ва нуқтаҳои серодам дар самти пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятӣ роҳандозӣ мегардад. ниқобҳои тиббӣ ва либосҳои махсуси муҳофизатӣ барои табибон ки дар гузашта аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд соли равон истеҳсолаш пурра дар корхонаҳои саноатии мамлакат анҷом дода мешавад. тибқи маълумоти расмӣ дар наздики 20 корхонаи саноатии мамлакат дар як шабона рӯз зиёда аз 160 000 дона ниқоби тиббӣ ва ба миқдори зарурӣ либосҳои махсуси муҳофизатӣ барои табибон истеҳсол карда мешавад. ин тадбир имкон медиҳад ки талаботи муассисаҳои тандурустӣ ва аҳолӣ бо ниқобҳои тиббию либосҳои махсуси муҳофизатӣ пурра таъмин карда шаванд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. истеҳсоли молҳои ивазкунандаи воридот ба хотири таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ аст. ҳадафи мол истеҳсолкунандагон ҳам дар Тоҷикистон коҳиши воридот ва афзоиши маҳсулоти ватанӣ бо истифодаи таҷрибаи кишварҳои пешрафта. ниқоб ва либосҳои махсуси тиббӣ ки дар гузашта аз хориҷи мамлакат ворид карда мешуд акнун дар корхонаҳои саноатии мамлакат бо сифати баланд истеҳсол карда мешаванд. айни замон наздики 20 корхонаи саноати сабуки мамлакат дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил
قائل می‌گردند. کارگران کارخانه دوزندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود یاقوت 2000 امروزها در برابر دخت سر و لباس یگانه کاری و مکتبی استحصال نقاب‌های طبی و خلعت‌های محافظتی را هم به راه مانده‌اند. در حال حاضر از شماره عمومی کارمندان نزدیک 200 نفر به دخت نقاب‌های طبی و لباس‌های مخصوصی محافظتی برای طبیبان مشغولند. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.